Салом алейкум дӯстон, рӯзи ҳамагитон бохайр бошад. Имрӯз бо қади шумо Умедҷон ва шумо қарор доред дар канали Умедҷон Техноблог. Чӣ хел ки медонед ва бисёриётон ҳамин хеле абзора интизор буден, ҷанг байни дута телефони легендарни iPhone 15 Pro Max ва S24 Ultra. Мебинем ки кадоми амино ба қувватанд, кадомиш ба қувват нестанд. Атак дута телефони легендарни ҷанг дохтан кори хубам нест, барое ки ҳар якш ба категория худаш телефон ба қувватай. Но по-любому шумо хостен ҳамин чиза ки мехелед ҷанг шавад, масалан разница байни iPhone Samsung дар чӣ буданаша шумо нафаҳмонем. Ина марҳамат, видеора то охир тамошо кунед. Бовар мекунам ягон чизи полезни барои худтона мегирен. Адак шида бошен, тайёр шуда бошен, чойники чоя дар пиёла резен ва дар видео лайк монен. Дальше мере. Хоб дӯстон, чӣ хеле десен дар дасти ман дута телефон дута телефоне ки поколени ҳамон последни ва легендарни топ телефонҳо ҳисоб мешавад, смартфонҳо ва 15 Pro Max чӣ хеле десен аз свети Natural Titanium 256 гигабайташ ва Natural Titanium чӣ хеле инем телефон худаш. Так, телефон и дар комплект дорад кабели холи, только кабел дорад тиканови, яъне ки кабели латаги двухсторонни Type-C. 15 Pro Max нисбат ба дигар моделоша ҳамин қадар разницаи необычный фарқкунандаи вау шудагиш ҳаме ки ҷои замонакаш Type-C шудагай. Ишо ранги ҳамон комплектои пешинаш iPhone 15 Pro Max чӣ мондагай? Логотипи iPhone барои ягон фан любой намуд гаджетотон барои часпондан, информация дар бораи ҳамон телефон худаш карочи, баъд симча барои сим-карта. Аз кстати ин телефоне ки дар дасти ман дестен шумо iPhone 15 Pro Max японский версияшай, яъне ки ҷои сим-карта дорад, я сим-картагай. Бо телефонҳои 15 Pro Max се намуд мешаванд. 15 Pro Max мешавад я сим-картадор, ду сим-картадор ва бе сим-карта мешавад. Поколени 14 Pro Max сар кардаги 14, 15 и дальшиш бе сим-карта, бе симам буромадагай. И 15 Pro Max ки дар дасти ман мебинед 15 Pro Max японский версияш я сим-картагашай ва Natural Titanium свети наве ки мисол ҳамин сол барои 15 буромад, ҳами светчай, ин хед свети Natural Titanium, яъне ки титанай корпусаш и камерош и дальше дизайнш ҳамон хе. Ҳозир камтар дар бораи дизайнш бо отдельно гап мезанем. Ҳозир анбоксинги 15 Pro Max я тараф мебинем, ака мекушоем S24 Ultra ра. S24 Ultra бардор аз чӣ хел десем ин телефонча худаш. Опа. Телефонча ча мегирем, ниё кунем бардор. Ирам Natural Titanium пешаи обзор кардам мои телефон я бор хумо кушода дидем ва сравнит кардем барои хумона. Ҳозир бошад хай бо именно барои яке видео хушава гуфта бо ай саркушода сем як карокошон умедворам ки дуруст мефаҳмед. S24 Ultra ирам дар комплектасияш чӣ дорад бардори азиз? Ирам дар комплектасияш толка кабели холи дорад. Документаш так бо чӣ мебурад иша? Кабел мебурад ва симча барои сим-карта. Тамом. Дигаи чӣ дигаш намебурад. Ирам ягон чизи шохидами зиёдӣ надорад нисбат ба ира. Ҳар даш яхе чизан. Ҳамаш чизе ки дар S24 дар iPhone комплектасияш ҳастай, дар Samsung ҳам ҳамон комплектасия, дар комплектасияи Samsung ҳамон чиза дар чирам, дар iPhone ҳам. Ягон чӣ фарқе надорад барои комплектасияи ҳар ита агар гап занем, 1 балл, 1 балл. Ҳар дашам плюс. Масалан, озия ки блог мондаги нестан, и блог намонданаш и уже алака як бизнеси дига. Лекин комплектасия ҳардаш яхе, ҳардашам плюс. Масалан, 18 минус гуфта наметонем. Хоб бардор аз телефона ҳардаш нигоҳ кунед. Ҳардаш Natural Titanium ша гирифтагем. Чтоб ки шумо бинед ки свети нави Natural чӣ хел вид дорад. Иниш 15 Pro Max, камераи асосии 15 Pro Max бошад 48 мегапиксел, 48 мегапиксел камераи асосии телефон ва корпус бошад титаниум, қафош стеклянияй, лек сарапина намешавад мегӯд. Сарапина намешавад ва лекин агар ин титанаш, ин алюминий титанаш агар ки биғалтад, и мақсад пачақ мешавад гуфти капо, ин инҷош, барое ки 15 Pro Max пешнем ҳам хел ғалто немеш, имҷакша, короче имҷак камтар зазор чиз дорад. Чӣ мегӯянд? Лат хӯрдагай. Ва ин ҳозир мегирем, короче қоғазша як тараф мемонем ва S24 ам. Опа, ишам як тараф мемонем. Ҳозир ниё кунем бардори азиз. Оҳо, ишоли даҷи настройка кардаги набудааст. S24 иша настройка мекунем. Хоб ина бардори азиз, ниё кунед. Ина S24 Ultra мо алака гирон шид, ина ҳозир бошад ака iPhone гирон мекунем. S24 Ultra. Камераи асосии S24 Ultra 200 мегапиксел, дута дига, сета дига даҷа камераи расон дорад. Якта дигаш так типа линза чӣ ҳам хеле функсияро иҷро мекунад. Якта дига спичка дар байни дута камераи майда чӣ десен инҷагда дута дига линза дорад. Ина фонарикаш. Ва дар қисмати боло бошад микрофон и барои идора кардани пульт. Дар қисмати поён бошад
слот барои сим карта, микрофон, ҷои зармонаши Type C ва колонка. Иҷа бошад ручкаи мо чӣ мегӯянд стилуси телефон худаш. Ва хай ручкаши дар ҷош мемонем ҳозиражда. И тамом. Ай корпусош дига ҳеҷ чӣ надорад ай тараф. Дар ин тараф бошад тарафи дасти роста кнопкаи паст баландкунак, кнопкаи киштанакаш. Ва iPhone боша бардори азиз. Дар қисмати боло ҳеҷ чӣ надорад. Дар камераи дута камераи расон дорад, якта камераш 48 мегапиксел камераи асосии худаш, инҷа боша спичка, иш бошад ҳам как гуфтам куланги линза чи ҳам хеле функсия дорад барои сканер кардан, айрам ҳам хеле функсия иҷро мекунад. S24 и албатта дар тарафи рост бошад кнопкаи power, яъне киштанак гирон кунакаш. Дар қисмати боён бошад дута колонка, ҷои зармонакиш Type C. Ва дар қисмати чап бошад слот сим карта, я сим карта, кнопкаи паст баландкунак ва кнопкаи беззвуккунакаш буд пеш. Ҳозир инам як кнопкае ҳаст ки дар инҷа метавонед любой наво функсияро добавед кини ва ин кнопкаро истифода баред. Ин кнопка чӣ хел десен, ин ҳамин кнопка мешавад ки дар инҷа мисол телефон беззвук карданаш амони, мешавад ки дар инҷа кнопка прямо кнопкаро биҷихед дар камера будура, кнопкаро биҷихед фонари кор кунад, як кнопкаи дополнительне ки барои як функсияро иҷро кардан истифода бурда мешавад. خب باردار از اگر که حوزه در برای دیزاین اینا اگر که گپ زنم دیزاین هر دوش دیزاینای باگاتیان یعنی که دیزاینشون ماکسیمالی استفاده برده ماکسیمالی در برای دیزاین تلفن کار کرده یعنی که من نمیتونم گفته که مثال دیزاینش خوشرای یا که دیزاینش بزیبای پروسه این فکر شخصی خودم من در برای چی میگم مثال سامسونگ معقول نیست برای چی ای دیزاینش من در کجاش معقول نشید آیفون برای چی من در معقولای ما نیوک نمی‌باردار عزیز در طرفی راست چقدر دستین همه کنوکوش در طرف راست است وقتی که شما تلفن در کیسه توم میگیرین یا که در دست توم میگیرین نفهمیده کنوکای پاس کناش یا بالان کناش جقیدن تو ممکنه برای که هر چیز کنوکاش در یک طرف است راز نیستش فهمیدن نمیتونید پروسه کنتر اگر پوینتر اومده کنوکای کشتنه کمیشه اگر تو خوی که بزوک یا که پاستش کنی اونجا کنتر پوینتر جخری میکش یا که گیرونش میکنی با این خود کنوکاش همش یک طرفه کنتر نیودوب نیای آیفون اودوب نیش در چیه یعنی که کنوکوش در دو طرفه اوج الکی وقتی تلفن در دست میخپی اوج الکی چو سواد میکنی که قسمت اخیر خپیدسی قسمت پشتش در طرف راستش مثال کنوکای کشتنک گیرون کنکش در طرف دست چپ باشه کنوکای پاس بالان کنه یا که کنوکای دپالنیتی که گفتم که مثال هر یک فونکسیون اجرا میکنه ما در آیفون همیشه مخالم مثال یا که هر دو کنوکا در دو کنوکو بعد قسم تقسیم شده یعنی که طرف دست چپ طرف دست راست با این خاطر همین کنوکوش ما در معقوله با این خاطر من مثال خودم آیفون استفاده میبرم ما خودم استفاده میبرم آیفون لیکن ای سامسونگ ها باشد S22 اولترا استفاده بردم 23 24 روسی استفاده نبردم البته دیدم چه استفاده چه نیست نمیدونم پشت 3 4 سال شد روزی که ما آیفون استفاده میبرم چطور ну Samsung ка истифода мебарам. Ҳар касе ҳаста мисол любители Samsung, касе ҳаста любители iPhone, касе да iPhone маъқулай, касе да Samsung маъқулай, худаш медонад ва ранги ҳамон Mercedes, BMW, ранги Barcelona, Ronaldo чи мегӯянд Barcelona дигар команда чи буд Real Madrid. Ранги ҳамуно мақсад иш плюси хича дорад, иш плюси хича дорад. Касе иш маъқулай, касе да иш маъқулай. Ман бошад фикри шахсии худам шумо гуфтасам албатта. Хоб, нигоҳ кунед. Аки вақте ки дар бораи дизайни телефон гап задем, ана аки дар бораи характеристикаҳои телефон гап мезанем. Характеристикаҳои телефон гап мезанем, нигоҳ кунед. Экрани ҳаршам максимали яркиша мемонам, максимали яркиша мемонам. Экрани iPhone чиқадр десен бардорез равшани, яъне ки яркисти экрани iPhone 15 Pro Max 2000 нита, яъне ки яркисаш 2000 нита ва iPhone S24 Ultra бошад 2600 нит, яъне ки яркиси баландтар. Экрани ҳар душам бошад топ экран, яъне ки максимали экран он задаган ва экрани ҳар душам 120 ГГц кор мекунад. Дар бораи процессору агар ин дута телефон гап занем, ҳар якаш бахча отдельно процессор дорад. Пример iPhone бахча отдельно процессор дорад, Samsung бахча процессор дорад. Пример iPhone процессор бошад Bionic A17 Pro, яъне ки последний процессор барои смартфон, яъне ки барои iPhone бировардагиш A17 Pro ва последний процессор барои телефонои Android бошад Samsung Samsung 8 Snapdragon 8 поколение Gen C. Яъне барои телефони Samsung бошад процессорш бошад Snapdragon 8 Gen C, яъне ки последний процессор барои телефони Android мешавад ки именно мисол дар Samsung S24 Ultra ҳамин процессор задагиад ва ҳар ду процессорам максимали топ дан ҳозир. Вақте ки через сайтҳои масалан сравнении телефонҳо мо ҳар ямира тест кардем, ҳар душ 99 балӣ гирифтагианд. ҳар ду телефонам 99 балӣ гирифтагианд, ҳар душам топ дан. Ва разницаи байни дигариҳошро мебинем. Мисол S24 Ultra ин телефон моҳи январи соли 2024 ба фурӯш буромадагай. iPhone 15 Pro Max бошад моҳи сентябр ё ки аввалои октябри соли
23 ба фурӯш буромадагай. Мисол и 4 моҳ пештар буромадагай, S24 боша 4 моҳ навтара нисбат ба iPhone. Разницашон ҳамин хеле. Ин ҳама вақт ҳамин хел мешавад. Мисол iPhone аввал мебурояд, баъди 3-4 моҳ баъд Samsung мебурояд. ҳамин хел ҳар сол ай соли дар вақте ки ҳарашон ба дигараш конкурентанд, ҳамин хел разница байни барориши моделошон ҳамин хел аст. 3 моҳ 4 моҳ фарқ мекунад. Ва бардори азиз, масъалаи батарейкаи ҳар телефона гап занем, батарейкаи телефон ки ҳама мепурсад, ами S24 Ultra бисёр зарядаш мебарад ё ки iPhone 15 Pro Max. Бардори азиз, батарейкаи ҳар ҳамин телефон ба худаш дастааш на батарейка дорад. Ма Android стандарт батарейкаҳошон ҳамаш 5000 мачиянд. Озе агар ки S24 5000 мач батарейка намонад, ранги iPhone 4441 мач ампер монад, ба ҳоли S24 Ultra дига компаниҳо механданд. Меҳан ки телефони обични ма ки $100 месад, телефони обични ма ки мисол $100 месад ба рубл чанд ха мешавад? 9000 рубл месад. Батарейкаи ма 5000 мачай дар 105,000 рубл телефон буровардай, буда ки батарейкаш 5000 мач нест уфта, ба ин хотир батарейкаи 5000 мача мондагай, яъне ки минимали батарейка мондагай. Ва барои чи iPhone батарейкаш 5000 мач намекунад, ба хотир оне ки ин худаш медонад ки чӣ кунад. Барои ки нисбат ба ин телефона мисол конкурент нест. Пример iPhone 14 Pro Max нисбат ба ира 9% батарейкаш пасттарай. 15 Pro Max метавонад ки мисол 4441 мон, соли дига да 4600 чанд мемонад карочи барои 16 Pro Max. Барои ки ягон кас ира намеяд ки ту батарейкат паста ё ки чи ай. Ва масъалаи оптимизатсияи ҳар ин телефонҳо агар гап занем, оптимизатсияшон мисол батарейка ба процессорои ин телефон бениҳоят хушуд совпадат кардагай. Даже заряди ирам агар 4441 бошад, нисбат ба 5000 S24 Ultra зарядаш бисёртар мебарад. Вақте ки автоматики просто дар режими фаъол, яъне ки дар режими фаъол просто гирон мондагӣ ҳолат агар монемуш ҳамихел iPhone нисбат ба S24 Ultra ра бисёртар зарядаш мебарад. Дар активни режим бошад S24 Ultra 122 соат мебарад ва iPhone 15 Pro Max бошад 139 соат дар активни режим. Пример бигем ки обични ҳамихел мондагӣ гирон кардагим, каси занг зад мебардем, занг назад ҳамихел просто месудагӣ ҳолат дошта. S24 Ultra 122 соат ва iPhone 15 Pro Max бошад 139 соат зарядаш мебарад. Хоб худтон ҳисоб китоб кунед чанд соат мешавад, чанд рӯз мешавад, дар комментария нависед. Ва масъалаи блок питания дита телефона гап занем, чӣ қадar ки дестем дар комплектасион блок питания набуд, чӣ қадar ки дидем, блок надошта комплектасияш ва S24 Ultra максимални то 45 ватта блок питания поддерживать мекунад, яъне ки бистар зарядка то 45 ваттара поддерживать мекунад ва заряд мегирад ва iPhone 15 Pro Max бошад то 25 ваттара. Да, 35 ватташ ҳам ҳаст, 30 ватташ ҳам ҳаст, лекин максимални ҳозе ки Apple худаш оригинални блоки худшон мебарад то 25 ватта. Бисёри ҳозе бошад мисол 20 ватта истифода мебаранд, так ягон зарар надорад 20-25. Лекин заряди ҳардаш агар гап занем, S24 Ultra бошад, агар ки вақте ира мо заряд мебинем дар 1 соату 5 дақиқа ай 0 ба 100% полни заряд мегирад. Ай 0 то 100 дар 1 соату 5 дақиқа. Ва iPhone 15 Pro Max бошад, iPhone 15 Pro Max агар ки ба блок питания максимални чиқадar гуфтем 25 ватта хати агар зарядаш монем дар 1 соату 49 дақиқа ай 0 ба 100 заряд мегирад. Яъне ки полни зарядаш 1 соату 49 дақиқада полни пур мешавад. Чиқадar ки гуфтем бардори азиз, ягона разницае ки дар ҳамҷози ма дидам процессорошон дай. Процессорои мисол ҳардаш дига Snapdragon 8 Gen C последнее поколение, Bionic A17 Pro. Камераи и бошад 200 мегапиксел, камераи бошад 48 мегапиксел. И 10 карата зум дорад, и бошад 100 карата. Дар бораи камераошон агар гап занем, и 200 мегапиксел камера дорад, и бошад 48 мегапиксел. И 10 карата зум дорад, и бошад 100 карата зум дорад. Хоб, ҳозир бошад ина камераошон ябор тест карда мебинем. Яъне шумо бинед ки камераошон чӣ хелай. Пример ма дар ин мина мисол ҳозир ина камераошон ябор дига нишонтон метиҳам, шумо худтон бинед. Камераошон чӣ хелай чӣ нестай. Ина ҳартон дестен, ина iPhone 15 Pro Max, S24 Ultra. Вақти суратгириёшон мисол ина камтар расширение мекунем, шумо ҳам тоф тестай. Умедворам, хоб ина ҳозир бошад ята сураташ мегирам, худтон бинед. Ина сурате ки ҳозир диден дар тарафи дасти чапам iPhone 15 Pro Max, дар тарафи дасти ростум бошад S24 Ultra. Так. Ва камераи ақибша чӣ қадar дестем. Ина камераи ақиби телефона мисол сурат гирифтам, шумо ябор бинед чӣ қадar сурат гирифтагай. И бошад мақсад холодни карда сурат гирифтааст S24 холодни карда сурат гирифтагай ва iPhone 15 Pro Max бошад тёпли карда сурат гирифтагай.
ина сураташон бинед хутон ва ин бошад сурат гирифтагем ба 15 Pro Max. Ба 15 Pro Max сурат гирифтагем, сурата нигоҳ кунед, сочни мисол гирифтагем. Шумо намедонам ҳозир чӣ хел тоса бекамтар яркуса фурорем, барои ки яркуса нафурорем, ина сочни сурат гирифтагем, масалан свети кожа қати монандай ва и вақте ки ба ин сурат гирифтагем, слишком яркусача чӣ бигем хушрӯйӣ баъд ёки камтар як краска дода гайда бигем кожа свети мисол зарди тёплый ай бошад зарди холодный. Ин ҳар навшон дар яхе свет дар яхе ракурс сурат гирифтагем. Хто мидосе? Ина S24 iPhone 15 Pro Max. Ма да именно мисол барои чи iPhone ама интихоб мекунам ба хотири оне ки мисол ма дар социални сетҳо дар интернет бисёр видео выкладывать мекунам, ман ки видео мебартом ба ин хотир iPhone дар социални сетҳо дар Instagram, дар Facebook, дар YouTube видеош вақте мебартое качествои нақсати мегзарад ва качествоша патират намекунад. Ба ҳамин ҳисоб ма iPhone вибор мекунам. А так худмам Android истифода мебарам, мисол телефонои Redmi, Poco, дигар моделҳоро истифода, Samsung истифода мебарам. Но именно барои кори худам ма истифода мебарам телефони iPhone. Шумо чӣ телефон истифода мебаред? Ҳозир дар дастон кадом модел телефон доред? Дар комментария нависед. Ва агар ки шумо дорам хеле телефонҳо дар кор бошад, телефонои нав вобаста аз он ки кадом модел S мехарен, Samsung мехарен, iPhone мехарен, Poco мехарен, телефони ҳама арзон даже 5000 телефон харидани хоҳед, медонед ки як ҷо заказ кунед. Магазини Realphone ҳама вақт дар хизмати шумо. Метавонед ки барои заказ кардан рақамҳое ки дар рӯи экран десед дар WhatsApp-ош муроҷиат кунед. Ҳатман ҳама вақт шумо дар операторҳо оперативно ҷавоб медиҳад ва нархномаи ҳамаи телефон дар Telegram канал мо мешавад. Realphone Москва гуфта агар поист сарф кунед, дар онҷо метавонед ки полни нархномаи телефонҳоро бинед. Ва албатта доставка ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон, Россияра, ба ҳама ҷоро доставка дорем. Доставка хатиам равон мекунем. Бемалол муроҷиат карданатон мумкинад, операторҳо ҳамарӯза кор мекунанд ва ҷавобтон медиҳанд. И буд сравнение байни дута телефон ва и буд фикрҳои шахсии ма дар бораи дута компания, яъне ки Samsung ва iPhone. Максимали телефонҳое ки топ нарафтаанд, мисол дар смартфонҳо бошад Samsung ва iPhone сравнид мекунам, байни алдашон разбор дарафтаанд. Дар футбол бошад Real Madrid қати Barcelona, дар мошино бошад BMW қати Mercedes, дар ҳаёт бошад ки қати ки худо худаш медонад. Хоб, саломат бошед дӯстои азиз. Раҳмат ки алон ки вақти худтонро дариқ надоштен ва барои тамошо кардани видео сарф карден, ай вақти сарф кардагитон розӣ бошен. Умедворам ки ягон чизи полезни барои худтонро гирифтен ва агар ки ягон фикри шахсии худтонро баён кардан хоҳед, дар комментария нависен ва ҳатман комментария ҳар якти шуморо хонда мебурам. Комментария ҳар якти шумо ва ҳар як лайке ки шумо дар ин видеои мо дар канали мо мемонед, и барои пешравии канали мо кӯмак мерасонад. Умедворам лайки худтон дариқ намедоред ва дар канал обунаш намонед. Мо ҳаракат мекунем ки барои шумо ҳамин хеле видеои полезниро бароварда мегирам. Саломат бошед дӯстон, то дидор. Хонаободу пирӯз бошед. Саломат бошед дӯстон, то дидор, то видеои дигар.